дар бисёр мавридҳо бародарон савол мекунанд, ки таври табобати гепатитҳои Б, С ва А-ро ба мо бифаҳмонед. Барои бародарон, нафароне ки ба вирусҳои илтиёбии ҷигари гепатити А, Б, С, Д азият мекашанд, аввалин дараҷа бояд иммунитеташонро ба қувват намоянд, парҳезнокиро истифода баранд, маҳсулотҳои жарени жирниро кам истифода баранд, маҳсулотҳои боднокро аз қабили донагӣ кам истифода кунанд ва обҳои газирон истифода накунанд, маҳсулотҳои спиртӣ, нӯшокиҳои спиртӣ ва дудӣ истифода накунанд ва метавонанд ки мубориза бар зидди гепатитҳо бикунанд. Барои бародарон, аввалин дараҷа табобати гепатит аз парҳезнокии худи шумо вобастагӣ дорад. ва нафароне ки оид ба гепатит саволҳо доранд, рақамҳои WhatsApp ман дар боло навиштагӣ шудааст. Метавонед ки дар WhatsApp нависед. Бо шумо будам доктор Аминов Рабонӣ.